Шоҳмот ба кас оромӣ мебахшад, қобилияти зеҳнӣ ва ақлонии инсонро инкишоф медиҳад, хусусан ба рушди зеҳнияти кӯдакон ёрии калон мерасонад. Салом, тамошобинони гиромӣ! Чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат манзури шумост барномаи навбатии Фарзин. Мавзӯи дарси имрӯзаи мо ҳамла ба шоҳ. Ҳамла ба шоҳ одатан дар байни мардум бо номи шах машҳур аст. Гаште ки пас аз он муҳраи ҳариф зери ҳамла қарор дошта бошад, ин ҳолатро дар бозӣ ҳамла мегӯянд. Агар дилхоҳ муҳра, фарзин, рух, фил, асп ва пиёда агар ба муҳраи шоҳ ҳамла кунад, инро дар бозӣ метавонем ҳамла ба шоҳ ё ин ки шах истифода барем. Дар гашти ҷавобӣ ҳариф бояд ки ҳатман дар гашти худ аз шоҳ, яъне ки аз шах худро ҳимоя кунад. Яъне агар ба амал омадани шах гарчанде ки шумо дилхоҳ гаштро ба нақша гирифта бошед, шумо наметавонед нақшаи худро давом диҳед, чунки бозӣ тақозои онро дорад, ки ба шоҳи шумо ва ё шоҳи ҳариф агар ҳуҷум карда бошем, яъне агар ҳамла карда бошем ё ки шах дода бошем, сараввал бояд ҳатман ба шах ҷавоб гуфт. Яъне ки айни ҳол рухи сафедҳо дар хонаи Е4 истодааст. Дар ин ҳолат бояд мо ҳатман шоҳи худро аз ҳамлаи ҳариф бояд ки ҳимоя кард. Агар, бачаҳои азиз, дар ҳолате ки ба шоҳи шумо ҳамла мекунад, шумо наметавонед дилхоҳ гаштро ба амал оред. Дар ин ҷо зарурат ба миён меояд, ки танҳо бо айни ҳол бо муҳраи шоҳ ҳаракат кардан лозим аст. Айни ҳол муҳраҳоро аз тахтаи шоҳмот мегирем. Дар тахтаи шоҳмот танҳо муҳраҳои шоҳро мегузорем. Шоҳон дар майдони ҳамшафат дар паҳлӯи якдигар истода наметавонад, чунки муҳраҳои шоҳ наметавонанд ба якдигар ҳамла кунанд. Яъне ки аз ин ҷо маълум мешавад, ки шоҳи сиёҳҳо дар хонаи Е3 қарор дорад, аз сафедо бошад дар хонаи Е1. Наметавонад муҳраи шоҳ айни ҳол гашт кунад ба хоначаи Е2, Ф2 ва Д2, аз сабабе ки ҳар сеи ин майдонҳо таҳти ҳимояи шоҳ қарор дорад. Аз рӯи қоидаи бозии шоҳмот, шоҳҳо наметавонанд дар ҳамшафати якдигар истанд. Онҳо бояд аз якдигар як хоначаӣ бояд дур бистанд, чӣ бо хати вертикалӣ ё ин ки горизонталӣ ва диагоналӣ бояд ҳама вақт як хонача аз якдигар дур истад. Онҳо наметавонанд бо ҳам зич истанд. Яъне ки муҳраҳои шоҳ наметавонанд дар майдони ҳамшафат қарор дошта бошад. Онҳо бояд ҳатман аз байни якдигар як хоначаӣ дур истанд. Се ҳолати ҳимоя аз шоҳ дар бозии шоҳмот мавҷуд аст, ки бозингар метавонад бо хоҳиши худ яке аз инро истифода барад. Ҳозир як ҳолатро бо шумо аз назар мегузаронем. Шоҳи сафедҳоро гирифта ба хонаи Е3 мегузорем. Фарзинро бошад ба хонаи Ж4 мегузорем. Пиёдаи сафедҳо дар хонаи А3, дигараш дар хонаи Б4. Шоҳи сиёҳҳо бошад дар хоначаи Ф7, фарзинашон дар хонаи Е6. Пиёдаҳо бошад дар хоначаи А4, дигараш дар хонаи Б5 ҷойгир аст. Бачаҳои азиз, чӣ тавре ки шумо дар тахта дида истодаед, айни ҳол муҳраи фарзини сиёҳҳо Шах дода истодааст ба муҳраи шоҳ, яъне ки ҳамла карда истодааст. Мо дар ин ҷо метавонем се тарзи ҳимоя аз ҳамларо истифода барем. Ҳолати якум: муҳрае ки ба шоҳ ҳуҷум карда, яъне ҳамла карда истодааст, мо метавонем онро бо ана ҳамин тарз зада худро аз ҳамла ҳимоя кунем. Ин ҳолати якум аст. Бо хоҳиши бозингар, агар бозингар хоҳад, ин ҳолати аввалро истифода мебарад, агар на, ҳолати дуюмро мебинем. Ҳолати дуюм: шоҳро бояд ба майдоне гашт кунем, ки он майдон зери ҳамлаи ҳариф қарор надошта бошад. Яъне ки, бачаҳои азиз, дар ин ҷо ҳолати дуюм мо метавонем муҳраи шоҳро ба хонаи F се ҳаракат кунем, метавонем ба хонаи D3 ҳаракат кунем. Дар ин ҷо наметавонем мо муҳраи шоҳро ба хонаи Е2 ва Е4 ҳаракат кунем, аз сабабе ки хоначаи Е2 ва Е4 таҳти ҳимояи фарзини сиёҳҳо қарор дорад. Аз ҳамин сабаб мо наметавонем муҳраи шоҳро ба хонаи Е2 ва хоначаи Е4 ҳаракат кунем, аз сабабе ки ҳар дуи ин майдон таҳти ҳимояи фарзини сиёҳҳо қарор дорад. Агар бозингар хоҳад, ҳолати дуюмро истифода мебарад, агар на, ҳолати сеюмро мебинем. Ҳолати сеюм: дар пеши муҳраи шоҳ мо метавонем дилхоҳ муҳраро, яъне ки вобаста аст аз ҳамон бозие ки шумо бозӣ карда истодаед, метавонем дар пеши муҳраи шоҳ муҳраеро гузорем, ки онро аз зарба ҳимоя кунем. Яъне ки мо фарзинро аз хонаи Ж4 гирифта ба хонаи Е4 мегузорем. Дар ин ҷо чӣ тавре ки шумо дида истодаед, бачаҳо, айни ҳол мо роҳи ки фарзин ба шоҳи мо ҳамла карда истода буд, яъне ки чӣ тавре ки ба шумо фаҳмотар аст, шах дода буд, мо роҳи шахро бо муҳраи фарзин маҳкам кардем. Дар ин ҷо мо худро аз ҳамла ҳимоя кардем. Агар шумо мехоҳед, метавонед аз се яки ин қоидаро дар рафти бозӣ истифода баред. Айни ҳол, бачаҳои азиз, бо шумо якчанд ҳолатҳоеро дида мебароем, ки чӣ тавр ба шоҳи ҳариф ё ин ки ба шоҳи шумо шах медиҳанд, яъне ки ҳамла мекунанд, шумо метавонед онро ҳимоя кунед ва метавонед онро ба ҷои бехатар гузоред. Яъне ки чӣ тавр муҳраи асп, муҳраи фарзин, муҳраи рух ва муҳраи пиёда, фил, ана ҳамин муҳраҳо чӣ тавр ба муҳраи шоҳ ҳамла мекунад, мо дида мебароем. Акнун, бачаҳои азиз, бо шумо якчанд ҳолатҳоро дар шакли амалӣ дида мебароем. Чӣ тавре ки дар тахтаи якум дида истодаем, гашти сафедҳо аст. Дар ин ҷо оварда шудааст, ки бояд муҳраи рухи сафедҳо ба шоҳи сиёҳҳо ҳамла кунад, яъне ки шах диҳад. Мо метавонем дар ин ҷо бо ҳар дуи ин муҳраи рух метавонем ба муҳраи ҳариф ҳамла кунем. Метавонем рухи сафедҳоро гирифта дар хонаи Д1 мегузорем. Айни ҳол мо ҳамла карда истодаем ба шоҳи сиёҳҳо. Дар ин ҷо ягона роҳи халосӣ ба муҳраи шоҳ метавонад ба хонаи F8 гашт кунад. Яъне ки хонаи F8 айни ҳол бехатар аст барои муҳраи шоҳ. Муҳраи шоҳ наметавонад ба хонаи D7 ё ин ки хонаи D8 ва ё ин ки Е7 гашт кунад, аз сабабе ки ҳар сеи ин майдонҳо таҳти ҳимояи муҳраҳои рух қарор доранд. Ягона роҳ дар ин ҷо муҳраи шоҳро ҷои бехатар гашт кардан аст. Чӣ тавре ки, бачаҳои азиз, ба шумо маълум аст, дар бозии шоҳмот муҳраи шоҳро зада гирифта наметавонем. Дар бозии шоҳмот муҳраи шоҳро танҳо мо мот монда метавонему халос. Дар бораи мот ба шумо дар дарсҳои оянда маълумоти муфассалтар хоҳем дод. Акнун мегузарем ба тахтаи дуюм. Дар тахтаи дуюм чӣ тавре ки дар ин ҷо дида истодаем, бозӣ баробар аст, яъне ки муҳраҳои ҳар ду тараф баробаранд. Дар ин ҷо мо метавонем, оварда шудааст ки бояд ба шоҳи ҳариф мо ҳамла кунем, яъне ки шах диҳем. Мо дар ин ҷо метавонем фили сафедҳоро гирифта ба хонаи Б5 гузорем. Дар ин ҷо айни ҳол мо ҳуҷум карда истодаем, ҳамла карда истодаем ба шоҳи сиёҳҳо. Бо хоҳиши бозингар метавонад сиёҳҳо, яъне ки муҳраи шоҳро ба ҷои бехатар бубарад ва метавонад, чӣ тавре қайд карда будем, метавонад роҳи шоҳро маҳкам кунад. Яъне ки метавонад шоҳро ба хонаи Е7, Ф8 ва Д8 ҳаракат кунад ва метавонад роҳи дигар бо муҳраи асп роҳи шоҳро маҳкам кунад. Дар ин ҷо онҳо аз ҳамла худро муҳофизат карданд. Вақте ки бачаҳои азиз, як чизи дигарро бояд хотиррасон кунам, ки мо ба шоҳ ҳамла карда истодаем. Дар ин ҷо муҳраи шоҳ қалъабандӣ карда наметавонад, аз сабабе ки айни ҳол мо ҳуҷум карда истодаем, яъне ки шах дода истодаем. Дар мавриде ки ба шоҳ мо шах дода истодаем, он наметавонад қалъабандиро иҷро кунад. Он метавонад танҳо худро аз ҳамла муҳофизат кунад. Акнун мегузарем ба ҳолати дигар. Ҳолати дигарро дида мебароем. Дар ин ҷо гашти сиёҳҳо аст, яъне ки бояд муҳраҳои сиёҳ ба шоҳи ҳариф бояд ки ҳамла кунад, яъне ки бояд шах диҳад. Дар ин ҷо танҳо мо бо муҳраи фарзин ба шоҳ ҳамла карда метавонему халос. Яъне ки мо метавонем муҳраи фарзинро гирифта ба хонаи Ж7 гузорем. Айни ҳол аз хонаи Ж7 фарзин ҳуҷум карда истодааст ба шоҳе ки дар хонаи Ж1 истодааст. Дар ин ҷо сафедҳо метавонанд шоҳи худро ба ҷои бехатар баранд, яъне ки бояд шоҳро ба ҷое бубарем, ки муҳраҳои ҳариф ба мо ҳамла карда натавонад. Мо дар ин ҷо метавонем муҳраи шоҳро гирифта ба хонаи H2, H1 ва F1 гузорем. Ин бо хоҳиши бозингар аст. Бозингар аз се яки инро метавонад гашт кунад. Албатта, чуноне ки шумо медонед, мо наметавонем роҳи шоҳро дар ин ҷо, яъне ки роҳи ҳамларо, роҳи шахро дар ин ҷо бубандем, аз сабабе ки фарзини мо дар ин ҷо беҳимоя аст. Муҳраи сиёҳҳо метавонанд бо ана ҳамин тарз фарзини моро зада гирад. Аз ҳамин сабаб пеш аз ҳар як гаште ки бояд мо иҷро кунем, бояд аввал мо андеша кунему баъд гашт кунем. Бачаҳои азиз, айни ҳол бо шумо як ҳолати дигарро дида мебароем. Чӣ тавре ки дар ин ҷо дида истодаем, дар ин ҷо оварда шудааст гашт гашти сафедо аст. Лек дар ин ҷо бартарӣ ба фоидаи сиёҳҳо аст. Чӣ тавре ки шумо медонед, дар бораи арзиши муҳраҳо дар дарси пешин бо шумо қайд карда гузашта будем. Яъне ки дар ин ҷо бартарӣ ба фоидаи сиёҳҳо аз сабабе аст, ки рух дар ин ҷо муқобили асп аст. Яъне ки чӣ тавре ки мо медонем, муҳраи рух назар ба муҳраи асп зуртар аст, яъне ки қуввааш андак баландтар аст. Дар ин ҷо гашти сафедо аст, яъне ки дар ин ҷо бояд мо ба муҳраи шоҳ ҳамла кунем, яъне ки шах диҳем. Дар ин ҷо ягона бо муҳраи асп мо метавонем ҳамла кунем, яъне ки шах диҳем. Бо муҳраи рух наметавонем, аз сабабе ки роҳи рух банд аст, мо наметавонем бо ягон роҳ ба муҳраи шоҳ ҳуҷум кунем. Дар ин ҷо мо аспро гирифта ба хонаи Д5 мегузорем. Чӣ тавре ки дида истодаед, бачаҳои азиз, аз хонаи Д5 айни ҳол асп ҳуҷум карда истодааст ба ду муҳраи сиёҳҳо, яъне сараввал ба шоҳ ҳамла карда истодааст, яъне ки шах дода истодааст, ҳуҷум карда истодааст ба рухе ки дар хонаи С7 қарор дорад. Бо шумо қайд карда гузашта будем, ки Бояд шоҳро аз шах ҳимоя кунем ва муҳрае, ки ба мо ҳамла карда истодааст, онро метавонем зада гирем. Дар ин ҷо рухе, ки дар хонаи деҳаш дида истодаед, метавонад аспи сафедҳоро зада гирад. Ин бо хоҳиши бозингар аст. Шумо метавонед муҳраи шоҳро ҷои бехатар бубаред ва метавонед, ки муҳраи аспро зада гиред. Агар, бачаҳои азиз, мо бо муҳраи шоҳ ҳаракат кунем, яъне ки онро ҷои бехатар бубарем, дар ин ҷо бартарӣ ба фоидаи сафедҳо мешавад, аз сабабе ки мо бо ана ҳамин тарз рухи сиёҳҳоро зада мегирему дар бозиамон соҳиби як асп зиёд мешавем, яъне ки бартарӣ дар ин ҷо ба фоидаи сафедҳо мешавад. Аз ҳамин сабаб бояд пеш аз ҳар як гаште, ки мо иҷро мекунем, сараввал бояд хуб андеша кунему баъд он гаштро иҷро кунем. Дар ин ҷо ягона роҳи дуруст, ягона ҳаракати дуруст бояд мо аспи сафедҳоро бо ана ҳамин тарз зада гирем. Пиёдаи сафедҳо рухи сиёҳҳоро зада мегираду дар ин ҷо бозӣ мусовӣ мешавад. Бачаҳои азиз, акнун бо шумо дар бораи муҳраи пиёда, яъне ки чӣ тавр ба шоҳи ҳариф ҳамла мекунад, дида мебароем. Муҳраҳои боқимондаро аз тахтаи шоҳмот мегирем. Дар тахта танҳо муҳраи шоҳ ва муҳраи пиёдаро мегузорем. Шоҳи сафедҳоро гирифта ба хонаи F4 мегузорем. Пиёдаро бошад ба хонаи Ж2. Шоҳи сиёҳҳо ба хонаи H4 мегузорем. Дар ин ҷо, бачаҳои азиз, мо бо муҳраи пиёда метавонем ба муҳраи ҳариф, ба шоҳи ҳариф ҳамла кунем, яъне ки метавонем шах диҳем. Пиёдаро гирифта ба хонаи Ж3 мегузорем. Дар ин ҷо айни ҳол мо ҳуҷум карда, яъне ҳамла карда истодаем ба шоҳи сиёҳҳо, ки дар хонаи H4 қарор дорад. Бачаҳои азиз, як қоидаи дигарро бояд хотиррасон кунам, ки дар бозии шоҳмот агар бо муҳраи пиёда ва муҳраи асп агар мо ба шоҳ ҳуҷум кунем, дар ин ҷо ягона роҳи наҷот, яъне ки ягона гашт бояд ки бо шоҳ мо ҳаракат кунем. Ҳангоме ки мо бо муҳраи асп ва муҳраи пиёда ба шоҳ ҳамла мекунем, шах медиҳем, дар ин ҷо наметавонад роҳи шоҳро маҳкам кунанд. Ҳангоме ки мо бо муҳраи асп ва муҳраи пиёда ба шоҳ ҳамла мекунем, шах медиҳем, дар ин ҷо ягона роҳ бояд ки шоҳро ҷои бехатар бубарем. Вобаста аз бозӣ аст, ки дар вақти бозӣ, дар рафти бозӣ агар ягон муҳра бошад, муҳраи ҳариф метавонад муҳрае, ки мо ҳуҷум карда истодаем ба шоҳ, яъне ки шах додаем, метавонад онро зада гирад, вале наметавонад роҳе, ки бо аспу бо муҳраи пиёда мо шах медиҳем, наметавонад роҳро бубанданд. Ягона роҳ бо шоҳ ҳаракат кардан аст. Боварӣ дорам, ки дарси имрӯза, бачаҳои азиз, ба шумо фаҳмо шуд. Бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. Хайр, тамошобинони азиз, то барномаҳои оянда бо шабакаи мо бимонед.